ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошед моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Тобови ҷангори вазни миёна UFC Хоаким Бакли дар муҳорибааш зидди Камаруддин Усман прогнози худро дод. Биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. хабари калон рӯзи 15 июн ман зидди Камару Усман меҷангум ва медонед чӣ? Вақте ки ман ин шахсро ба нокаут равон мекунам, ягон гуна баҳс намешавад ки довталаби навбатӣ барои камарбанд кӣ мешавад. Ман миннатдории худро ба UFC мерасонам ки ба ман чунин имконият доданд. Ҳамчунин эҳтироми ман ба рақиб. Ӯ маҷбур набуд ки барои ин муҳориба розӣ шавад, лекин ӯ ин корро кард ва ман аз ӯ миннатдорам, гуфтааст Бакли. Хотиррасон мекунам ки айни замон Хоаким Бакли ҳафтум рақами рейтинги вазни 77 килограмм аст. Камару Усман бошад чорум рақами рейтинг ва муҳорибаи онҳо рӯзи 15 июн дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. Дӯстон, чӣ гуна ки медонед, мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати Шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат шумо ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. Ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. Ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. Рақамҳо дар рӯи экран. ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. мураббии Чарлз Оливера Диего Лима гуфт ки Ислам Махачев бояд ки камарбанди чемпиониро озод кунад. Агар ки Ислам Махачев ба вазни ним миёна барояд, пас бе камарбанд мемонад. Чӣ гуна ки бо топурия ин кор шуд? Ман фикр мекунам ки UFC ба ӯ интихоб медиҳанд ва агар ӯ гӯяд ки муҳорибаи навбатии худро дар вазни ним миёна мегузаронад, пас UFC маҷбур мешаванд ки камарбанди муваққатӣ ташкил кунанд. Шахсан ман фикр мекунам ки тамоми дивизионро манъ кардан ин кори хуб нест. Агар ки чемпион ба вазни дигар барояд, пас ӯ ё камарбандро озод мекунад, ё ин ки ташкилот камарбанди муваққатӣ ташкил мекунанд. Дивизион бояд ки ҳаракат кунад, на ин ки дар як ҷой истад. ҷангварон бисёр муҳориба мегузаронанд то ин ки ба камарбанд наздик шаванд, а вақте ки чемпион мешаванд, пас бо камарбанд бемуҳориба мешинанд. Ин гуна набояд бошад, гуфтааст Лима. Дӯстон, фикр мекунам ки Ислам Махачев бекор нанишастааст. ӯ яке аз чемпионҳои фаъолтарин аст ва фикр мекунам ки агар ӯ ба вазни ним миёна барояд, пас бо эҳтимоли калон камарбанди вазни сабукро озод мекунад, чунки ӯ дар вазни ним миёна нияти чемпион шуданро дорад ва ӯ дар вазни ним миёна чемпион шуда метавонад ё не. Тобови ҷангори вазни сабук ва рақиби пешинаи Махачев Дастин Порие дар ин бора фикрҳои худро баён кард. Ма чанд муддат пеш гуфта будам ки муҳориба байни Топурия ва Махачевро дар ҳафтаи байналмилалии муҳорибаҳо дидан мехостум, чунки ин муҳорибаи хеле калон мешавад. Ҳама аз ин муҳориба шод мешаванд. Ман ҳамчун мухлис аз дидани чунин хувозмоӣ хеле шод мешудум. Ана баъди ин муҳориба Ислам метавонист ки ба вазни ним миёна барояд. Ӯ ҷангвари калон ва ҳаматарафа сахт аст. Малакаҳои ӯ дар сатҳи хеле баланд аст ки ин чиз ба ӯ имконият медиҳад ки зидди кадом рақибе ки набошад қуввозмоӣ кунад. Фикр намекунам ки Махачев дар вазни ним миёна майда ба назар мерасад. Ман фикр мекунам ки ӯ дар вазни ним миёна чемпион шуда метавонад, гуфтааст Порие. Дӯстон, худи шумо бо ин суханҳои бриллиант розӣ ҳастед ки Махачев дар вазни ним миёна чемпион шуда метавонад ё ин ки не? Метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.